алейкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Баъд аз танаффуси начандон тӯлонӣ вобаста ба рӯзҳои фифа ки дар моҳи июн дар нақша буд, дастаҳои Лигаи олии футболи кишвар боз ҳам ба рақобатҳои футболие ки дар доираи мусобиқаи Лигаи олӣ ба нақша гирифта шудааст бармегарданд. Чӣ тавре барои мо ва шумо маълум аст, дар идомаи бозиҳо дар даври навбатӣ мо ва шуморо як қатор бозиҳои ҷолиб интизор аст ва ҳоло яке аз ҳамин гуна бозиҳои ҷолибтарини даври мазкур бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Куктош дар нақша буд ки мо гузориши худро аз ҷараёни ин бозӣ бо иштироки дастаҳои мазкур пешниҳоди шумо мекунем. Ёдовар мешавам ки ин рақобат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мешавад. Дастаи мизбон дастаи Артиш аст ва сабаби дар хонаи худ баргузор накардани ин бозӣ ба он рабт дорад ки баъзе корҳои профилактикӣ дар майдони хонагии дастаи Артиш сурат гирифта истодааст. Аз ин хотир онҳо бозиро дар майдони дигар доир мекунанд. ҳайати дастаи Артиш ба таври зайл аст. Дар хет дарвоза рақами 39 Суроб Хуҷа Юсупов, дифогарон рақами 3 Бахтиёр Азимов, рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, рақами 14 Бакинде Белонг Ҷерард, рақами 20 Комрон Иброҳимов, нимуҳофизатгарон Комрони Мирзохон, рақами 5 рақами 10 Хуршед Тимур Ҷураев, рақами 6 Шероз Шарипов, рақами 21 Вайсиддин Сафаров, рақами 77 Хуршед Абдуллоев ва рақами 33 Жангатен ҳамлагарони даста ҳастанд. Сармураббии даста айни замон Шамсиддин Қосимов ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи рақиби онҳо Куктош ба таври зайл аст. Аз дақиқаҳои аввал футболбозони зерин бо пиранҳои ин тим ба майдон мебаранд. рақами 1 дарвозабон Абраҳам Одонкор, дифогарон рақами 74 Сорбон Ғиёсов, рақами 17 Аҳтам Холбоев, рақами 20 Камол Муҳаммад, рақами 2 Сулаймон Собиров, рақами 10 Собирҷон Холматов, рақами 7 Муҳиддин Одилов, рақами 8 Алишер Шукуров, рақами 6 Анани Ҷулиус Кваси, рақами 9 Азизбек Султонов, рақами 11 Сундая Лонжи Сонг. Сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев. ҳар даста бо тарҳи ҷойгиршавии 4-4-2 аз дақиқаҳои аввал вориди майдон шуданд. гурӯҳи доварон таҳти роҳбарии Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд ин бозиро ҳакамӣ мекунанд. дар канорҳо ба ӯ Мунирхон Ашуров ва Насимҷон Мансуров ҳарду аз ноҳияи Бобуҷон Ғафуров кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав аст. нозири доварон Юсуф Ишматов аз шаҳри Бохтар ва комиссари бозӣ Субҳон Шодиев аз шаҳри Душанбе ба ҳисоб мераванд. тамоми шахсони расмии рақобати имрӯзаро барои шумо муаррифӣ кардам. боз дар бораи гурӯҳи бозигарони эҳтиётии ҳар даста ҳатман дар рафти гузориш истода мегузарем. имрӯз ду дастае бо ҳам бозӣ хоҳанд кард ки дар ҷадвали мусобиқа ҳамсояи ҳам ҳастанд. дар даври 14-ум чӣ тавре болотар гуфтам чандин бозиҳои ҷолиб дар нақша аст. ғайр аз ин рақобати дастаҳои Регартадази Турсунзода ва Равшани Кулоб дар шаҳри Турсунзода баргузор мешавад. рӯзи 25 июн якшанбе Хуҷанд бо Ҳосилот, Хатлон бо Файзканд ва Истиқлол бо Эсхата бозӣ мекунанд. аз бозии Истиқлолу Эсхата вобаста ба пешсафии ин ду даста дар ҷадвали мусобиқа бозии марказии даврам ба ҳисоб меравад. рафти бозии имрӯзаро барои шумо ман Парвизи Маҳмадамин шарҳу тавзеҳ хоҳам дод. ва футболбозони дастаи Куктош тӯбро соҳиб шуданд ва тавассути канори рост ҳуҷуми онҳоро мебинем. дар чанд даври охир ҳар ду даста натиҷаҳои бисёр хуберо ба қайд гирифта истоданд. ҳам Куктош ва ҳам Артиш. ҳамин аст ки мавқеъҳои худро дар ҷадвали мусобиқа ба таври назаррас тағйир доданд. агар дар ибтидои мавсим маҳз Куктош ва Артиш ду дастаи аутсайдер ё ду дастаи камбаҳои мусобиқа ба ҳисоб мерафтанд, пас бибинед ки дар миёнаи мавсим аллакай ҷойҳои онҳо чӣ гуна иваз шудааст дар ҷадвали умумии мусобиқа. айни замон Куктоши рӯдакӣ бо 19 хол дар зинаи 4 қарор дорад. дастаи Артиш бошад бо 17 хол дар зинаи 5. аммо артишиҳо як бозӣ камтар доранд. бозии охирини онҳо муқобили дастаи Истиқлол мебоист рӯзи 4 июн баргузор шавад, аммо бо сабаби он ки аз ҳайати дастаи Истиқлол футболбозони зиёд ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишварамон ҷалб шуда буданд, ҳамон бозӣ лағв гардид ва он ба таъхир андохта шудааст. баъдан ин бозӣ ҳатман бо иштироки дастаҳои мазкур сурат мегирад. баъд аз Артиш дар ҷадвали мусобиқа Файзканди Восеб бо 15 хол дар зинаи 6 аст. Хатлон ва Ҳосилот 12 холӣ доранд. зинаҳои 7 ва 8-ро ишғол мекунанд. Хуҷанду Регар ҳоло дастаҳои камбаҳо ҳастанд. Хуҷанд 11 ва Регар 10 имтиёз ба даст оварданд. дар қисми болои ҷадвали мусобиқа ҳам мавқеъи дастаҳо хело ҷафс ва наздик аст. Истиқлол 23 хол садрнишин, Эсхата 22 имтиёз дар ҷои дуюм ва Равшани Кулоб бо 20 хол дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст. имсол фикр дорам агар мо бевиста ба ҷадвал ва бозиҳои байни худи дастаҳо таваҷҷӯҳ кунем, чемпионат хело дар сатҳи хуб гузашта истодааст. яъне рақобатпазирӣ ба ҳар ҳол дида мешавад. як даста аз дастаи дигар ба пуррагӣ бартарии калон надорад.
ҳарчанд дар коғаз ин чиз ҳаст амалан агар бигирем, вале дар рафти бозиҳо ҳамин чизро мо намебинем ва фикр дорам ин хубам ҳаст барои чемпионат, барои худи дастаҳо ки давр ба давр ҳатман кӯшиш мекунанд доимо баҳри ба даст овардани натиҷаи мусбит талош кунанд. Як паси хато буд дар ин ҳолат аз сӯи футболбози дастаи Куктош ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун шуд. Анани Ҷулиус Кваси дар ин ҳолат ҳангоми пас додан хато кард. Комрон Иброҳимов аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад. Хуршед Тимурҷураев боз тӯбро ба ӯ бармегардонанд ва Хуршед акнун ба дифоъгарони марказии дастааш тӯбро равон карда истодааст. Хуб, болотар гуфтам ки имрӯз аз тарҳи пешниҳод кардае ки дар сурат ҷаласаи рақобат ҳаст, ҳар ду даста чунин маълум мешавад ки 4-4-2 бозӣ мекунанд, вале дар Куктош мо ҳамин чизро мебинем, аммо дар дастаи Артиш ин тавр нест. Ҳоло бештар агар аҳамият диҳед, дастаи Артиш бо се дифоъгари марказӣ бозӣ карда истодааст. Инҳо Иззатулло Рӯзиев, Бакинде, Белонг Ҷерард ва ҳамчунин Комрони Мирзохон ҳастанд. Дар ин сурат Бахтиёр Азимов бо ҳамроҳии Комрон Иброҳимов ду фулбеки дастаи мазкур ба ҳисоб мераванд ва дар маркази майдон бошад мо бозии Хуршед Тимурҷураевро бо ҳамроҳии Шерӯз Шарипов ва Вайсиддин Сафаров мебинем. Ду ҳамлагар Хуршед Абдуллоев ва Жангатен дар хатти пеш ҷо гирифтанд. тӯб аз майдон берун мешавад. акнун барои иҷрои зарбаи кунҷӣ тайёрӣ мебинанд футболбозони дастаи Артиш. Вайсиддин Сафаров дар назди тӯб. партофти тӯбро мебинем, аммо ин ҳолат бартараф шуд. На, имкони ба аксоду ҳуҷум фирор карданро бозигарони дастаи Артиш ба ҳариф намедиҳанд. хеле хуб омӯхтаанд албатта бозии ҳарифро артишиҳо ва нағзам медонанд ки агар иҷоза дода шавад барои ташкили аксоду ҳуҷум, Куктош метавонад бисёр ҳам ҳуҷуми барқосои хатарнокро ташкил кунад. чутавре медонем дар ҳайати ин даста футболбозони босуръат зиёдам ҳастанд. ҳам Алишер Шукуров, Муҳиддин Одилов, хуб боз метавонем инҷо Азизбек Султонов ва Сундая Лонжи Сонгро ҳам қайд кунем. ҳарчанд аз ҳайати дастаҳои Артиш ва Куктош футболбозон ба тими миллии кишвар ҷалб нашуда буданд, аммо бозигарони ин ду даста ба ҳайати дастаи мунтахаби олимпӣ даъват гардиданд ва дар ду бозии байналмилалии рафиқона бар муқобили дастаи мунтахаби Ҳонконг онҳо иштирок карданд. якнун онҳо ҳам баъд аз ҷамъоварии таълимию тамринӣ баргаштанд ба ҳайати дастаи Артиш ва Куктош ва ҳамчунин бошгоҳои дигар ва акнун бозам дар идомаи рақобатҳо дар чемпионат ҳунарнамоии худро бояд давом диҳанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бори дигар метавонед бубинед зидди Вайсиддин Сафаров. ҷо қоидаи бозӣ вайрон шудааст. зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки футболбозони дастаи мизбон. хеле гузариши хуб аз канори чап буд. ба ҳар ҳол партофти тӯбро мебинем, аммо дарвозабон Абраҳам Олонкор дар ин ҳолат тӯбро ба даст мегирад. ҳар ду даста дар бозиҳои охирини худ тавониста буданд бо ҳисоби калон пирӯзиро ба даст оранд. инҷо ҳуҷуми бисёр ҳам хуби футболбозони дастаи Куктош, аммо на. биред дар лаҳзаи охир дифоъгари марказии дастаи Артиш Бакинде Белонг Ҷерард ин ҳолатро бартараф кард. вале худи ӯ боз хато мекунад ва тӯбро ба ихтиёри бозигарони дастаи ҳариф медиҳад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош ва як зарбаи бисёр ҳам хатарнок, аммо Суҳробхоҷа Юсупов ин зарбаро бармегардонад. биёд бори дигар бубинем. зарба аз сӯи Алишер Шукуров иҷро шуд. алишере ки ба ҳайати дастаи мунтахаби олимпӣ ҷалб гардид. дар бозии якум хеле вақти зиёд дошт. дар бозии дуюм аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад. ва Алишер аз ҷумлаи футболбозони ҷавону соҳиби истеъдод эътироф мешавад. танҳо акнун лозим аст ки боз ҳам ҳамин гуна ҳунарнамоӣ ва бозии худро давом диҳад ва дар оянда мумкин аст боз ҳам ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишварамон
ҷалб шавад, яъне ман дар назар дорам бевосита барои санҷидан, барои омӯхтани ҳунар ва маҳорати ӯ. Шояд ба пуррагӣ не, аммо ба ҳар ҳол оҳиста оҳиста бо сайқал ёфтани маҳорат ҳунари Алишер Шукуров бояд номзадҳо албатта зиёд бошанд барои ҷалб кардан ба ҳайати дастаи тими миллии кишвар. Сулаймон Собиров, Фасиҳ Бахолматов, аммо нофаҳмӣ байни ин ду нафар. Абраҳам Одонкор дар ин ҳолат ӯро аз майдон берун карда истодааст, вале офсайд ҳам вуҷуд дошт. аз ин сабаб ҳоло мо зарбаи озодро бо иштироки футболбозони дастаи Кӯктош мебинем. Хуб, чӣ тавре гуфтам, ҳар ду даста охирин ақибатҳои худро дар чемпионат бо ғалабаҳои калон ҷамъбаст карда буданд. Ба ҳар ду ҳам муқобили дастаи Хатлон зафар ёфтанд. Гап дар сари ин аст ки бозии даври 13-уми чемпионатро дастаи Артиш доир накарда буд бар муқобили Истиқлол. Аз ин ду охирин бозие ки онҳо доштанд рӯзи 29 май буд. муқобили Хатлон дар сафар ва 3-0 ғалаба карданд. Жангатен дубл кард ва Асадбек Ҷурабекзода як голи дигар озад. дастаи Кӯктош бошад дар навбати худ бозии охиринашро рӯзи 4 июн зидди Хатлон доир кард ва дар хонааш 3-0 зафар ёфт. Азизбек Султонов, Сундай Алоншисонг ва Муҳиддин Одилов голҳои дастаро зада буданд. Собиров партофти ту ба сӯи ӯ, вале дарвозабон дар ин ҳолат тӯбро ба даст гирифта истодааст. агар мо ҳайати имрӯзаи Кӯктошро бо ҳамон ҳаяте ки дар бозии зидди дастаи Хатлон рӯзи 4 июн истифода бурд сармураббии Аҳлиддин Турдиев муқоиса кунем, пас ягон тағйиротро намебинем. ҳамон 11 нафар дар ҳайати асосӣ имрӯз ҳам аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд. вале дар ҳайати дастаи Артиш ба фарқ аз ҳамон бозии охирине ки гуфтем зидди Хатлон буд, ду тағйирот дида мешавад. Исроил Холов, дифогар, ба курсии бозигарони эҳтиётӣ гузаронида шуд ва ба ҷои ӯ Комрон Иброҳимов аз дақиқаи аввал вориди майдон шудааст. ҳамчунин як тағйироти дигар рабт дорад ба хатти миёнаи майдон. Хуршед Тимурҷураев, ки чанд муддат осеб дошт, баргаштааст ба ҳайат ва имрӯз ӯ акнун дар маркази майдон ба ҷои Комрони Мирзонажод, капитани дастаи Артиш, дар бозиҳои қаблӣ ба майдон баромадааст. инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мебинем. муқобили Собирҷон Холматов, чӣ тавре мебинед дар ин ҳолат? Комрон Иброҳимов қоидаи бозиро вайрон кард. аз рӯи маълумотҳо Собирҷон Холматов аз ҳама футболбози ботаҷрибатарин дар Лигаи олии футболи кишвар аст. моҳи декабри имсол ӯ 39 сола мешавад. бинандагони гиромӣ, метавонем бигӯем ки мо ҳам ба ислоҳ модричи худро дар чемпионат дорем. на аз нигоҳи бозиву ҳунару маҳорат, балки бевосита аз нигоҳи сину сол, ки бо гузашти сину соли худ дар сатҳи хуб бозӣ карданро давом медиҳад ин футболбоз. муборизаи бисёр ҳам ҷиддӣ, аммо маълум мешавад ки вайрон шудани қоидаи бозӣ ҳам ба назар расид. дар ҳамон ҳолат муқобили Анани Ҷулиус Кваси, Суроб Хуҷа Юсупов бошад, сари вақт аз мавқеи худ берун мебараду ин ҳолатро бартараф мекунад. Жангатен хеле муборизаи хуб бурда истодааст. Жангатен дар моҳи гузашта аз фаъолтарин бозигарон дар Лигаи олӣ буд. Хуршед Абдуллоев оё ба тӯб мерасад ё на? Бале, тӯбро дар майдон нигоҳ дошт. Комрон Иброҳимов партофти тӯб аз сӯи ӯ ва ин вазъият чӣ тавре мебинед акнун натиҷа намедиҳад. Жангатен дар замин хобидааст, шояд ба ёрии тибӣ ниёз дошта бошад. ҳамлагари дастаи Артиш. дар ин байн мо идомаи рақобатро дида истодем. тӯб дар майдон боқӣ мемонад.
خب نه футболбозони Куктош ва на футболбозони Артиш намехоҳанд ки тӯбро аз майдон берун кунанд. Артиши Оло имконияти бисёр хуберо пайдо мекунад. Хуршед Абдуллоев бо тӯб, фурсати зарбазанӣ, зарба ҳам мезанад ва бубинед ки ин ҳолатро Сулаймон Собиров бартараф кард ва баъдан дар ниҳояти кор дарвозабон Абраҳам Одонкор тӯбро ба дасти худ мегирад. Дувар дарҳол садои иштаки худро баланд кард ва иҷозат дод то табибони дастаи Артиш ба майдон баромада ба Жан Гатен кӯмак расонанд. Жан Гатен дар бозии охирин чӣ тавре гуфтам дубл кард. Дар умум ҳоло дар ҳисоби ин футболбоз 4 гол аст дар Лигаи Олӣ. Ӯ беҳтарин нишонзани дастаи Артиш ба ҳисоб меравад. хуб беҳтарин нишонзани дастаи Куктош бошад. аслан 3 нафар ҳастанд: Алишер Шукуров, Муҳиддин Одилов ва Сундая Лонжисонг. ҳар се онҳо 4 голи задаанд, мисли Жан Гатен. ва ҳамчунин Дарко Биедов, ҳамлагари сербтабори дастаи Хуҷанд ҳам ба дарвозаи ҳарифон 4 гол ворид кардааст ва дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин албатта ин нафароне ки ман болотар ёдовар шудам дар 5-гонаи аввал нестанд. хуб аз ҳайати дастаи Куктош мазарат нафаре ки бештар аз ҳама гол задааст ин Азизбек Султонов аст. ӯ 6 гол дорад ва се ҳам дастаи дигараш 4 голӣ. Манчер Ҷалилов 9 гол пешсаф. Шавкати Отам аз Файзканд 6 гол бо ҳамроҳи Азизбек Султонов дорад аз Куктош. Алишер Ҷалилов аз Истиқлол ва Бахтиёр Зарипов аз Эсхата 5 голӣ ба ҳадаф расонданд. боз ҳам муборизаи бисёр ҳам ҷиддӣ дар майдон баҳри ба даст овардани тӯб. Комрон Мирзохон аз аут тӯбро ба бозӣ медарад. Комрон Иброҳимов бошад. боз ҳам тӯбро ба марказ равон кард ва дар идомаи муборизаҳо қоидаи бозиро футболбозони Куктош вайрон карданд. ҳоло норозигии мураббии дастаи Артишро дида истодем. фикр дорам пеш аз ҳама аз бозии шогирдонаш буд дар ин ҳолат ки норозигӣ баён кард Шамсиддин Қосимов. футболбозони дастаи Артиш имкони ба ҳуҷум гузаштанро пайдо мекунанд. Жан Гатен на бинед ки чӣ гуна хуб муқобили ӯ Аҳтам Холбоев бозӣ кард ва ин вазъиятро бартараф намуд. боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки бозигарони дастаи Куктош ва дар ин ҳолат акнун Азизбек Султонов қоидаи бозиро вайрон мекунад. дастаҳои мазкур мавсими гузашта бо ҳам бозӣ накарда буданд, зеро Куктош дар Лигаи Якум ҳунарнамоӣ мекард. аммо агар ба мавсими охирини рақобатҳои байни худи ин ду даста дар Лигаи Олӣ таваҷҷӯҳ кунем дар соли 2021, пас онҷо се натиҷаи аз ҳам фарқкунанда ба қайд гирифта шуда буд. як ғалабаи Куктош, як ғалабаи Артиш ва як бозии дигар мусовӣ ҷамъбаст шуда буд. ва ин ҳамон мавсиме буд ки дастаи Артиш ҷои сеюм гирифту ба мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё бори аввал дар таърихи худ роҳ ёфт. дастаи Куктош бошад баъд аз ҳунарнамоӣ бисёр ҳам хуб давоми чанд соли охир аз Лигаи Олӣ ба Лигаи Якум афтид. Холматов паси ӯ ба ҳамдастааш нимуҳофизатгари марказӣ акнун партофти тӯбро анҷом медиҳад дар ин ҳолат, аммо чӣ тавре мебинем ин партофти Анани Ҷулиус Квасиро дарвозабон аввалин шуда ба даст овард.
اولین اشتباه بازیکن دسته کوکتوش باز هم فاولی خود رو نشان میدهد. امکانیت بسیار عالی ضربه و دروازه‌بان بسیار سیو مهمی را انجام میدهد. اما چگونه گزارشی عالی داشت در همین لحظه علیشیر شکورов. بار دیگر میتوانید ببینید از یک نفر گذشت، از نفر دوم و روبروی او خولگی پیدا شد، ضربه زد و در این حالت همان طوری که میبینیم دروازه‌بان از او برطرف کردن این حالت میبرد. سهرابخوجا یوسفov هم خیلی هنر و مهارتی خوب داشتنش رو نشان داد. خولماتov با قفا پاس میدهد. شکورov پرتافت توپ رو نه چندان خوب اجرا کرد. ژانگاتن ولی در مبارزه با سلیمان صابیرов موفق شد، ولی باز هم تو به اختیار بازیگری بازیگری دسته ارتش البته ژانگاتن گذشت. در این حالت باشد برخوردی بازیگری هر دو دسته رو میبینیم. خب اینجا فشار میارند با سرداور فوتبالبازان هر دو دسته، اما من فکر دارم این یک حالتی بازی بود، برخورد از هر دو جانب، یعنی کسی را گناهکار کردن و در این حالت نفر عیبدار رو جستجو کردن شاید چندان درست هم نباشد. بار دیگر میتوانید ببینید خب فوتبالبازی دسته کوکتوش همون طوری که میبینید بعد از اون حرکتی که با پای ژانگاتن داشت اندکی فکر دارم در همون حالت به هر حال پای فوتبالبازی دسته ارتش رو زیر کرد. خب معلوم شود که ویران شدن قاعده بازی از سوی ژانگاتن اکنون به اعتبار گرفته شد. پرتافت توپ به سمت جریمه‌گاه و یا اینکه گیر در اطراف آن صورت نمیگیرد. از این وضعیت استانداردی باشه فوتبالبازان دسته کوکتوش و برای هجوم کردن اونها کنوری دیگر رو انتخاب کردند. اکنون توسط مرکز پرتافت به کنوری چپ، اما توپ تو به خولماتov نمیآید. سلیمان صابیرov پاس میدهد به دروازه‌بان ابراهام اودونکور. دوستان گرامی، یک جهت بسیار جالب بودن رقابت بین خودی این دو دسته در لیگ اولی در همین است که سرمربی فعلی دسته کوکتوش که با این باشگاه یک قطار نتیجه خوب رو به خرید گرفت و توانست گویم دسته رو از تخانه جدول مسابقه به قسم میانه اون برآورد. اهل‌الدین توردیف قبلا در آغاز موسم سرمربی دسته ارتش بود. همراه این باشگاه در مسابقه جام فدراسیون فوتبال تاجیکستان غلبه به دست آوردند. در فینال آنها ریگا را شکست دادند. این نخستین پیروزی دسته ارتش در مسابقه جام فدراسیون فوتبال کشورمان بود. بعدا آغاز چمپیونات چندان خوب سپری نشد و اهل‌الدین توردیف را از مقامش برکنار کردند. اما تضاد رو ببینید که اهل‌الدین توردیف با دسته کوکتوش اومد و یک بار نتیجه دسته کوکتوش بهتر شد. در نوبت خود شمس‌الدین قاسمov که باعث مربی کار میکرد در دسته ارتش با او باور کردند، در چند از بازی‌ها راهبری کرد و دسته ارتش یک بار نتیجه بهترین را به قید گرفت. راستی بعضن وقت همین گونه حالات رو در لیگ اولی فوتبال کشور دیده کس نمیدوند چگونه بها دهد. از یک طرف ببینید یک مربی در دسته دیگر در آغاز موسم ناکام است، در دسته دیگر در حال نتیجه رو به بهبودی می‌آورد. اینجا دیگر نمی‌فهمید که مشکلی در فوتبال بازان است یا در مربی یا در هر دوی آنها. خلاصه همین گونه پیچیدگی‌ها، همین گونه نافهمی‌ها در لیگ اولی فوتبال کشور دیده می‌شوند. و این تنها گویم در کاری اهل‌الدین توردیف و استادی مربیان او نه، بلکه در دیگر دسته هم همین گونه حالت‌ها رو ما دیده بودیم. خورشید تیمور جورایف در مبارزه با محیدین عادیلov اینجا بیرون از قاعده حرکت کرد. پرتافت توپ باشد. در این حالت نتیجه نداد.
тақрибан нисфи вақти асосӣ дар қисми якум сифарӣ шудааст, аммо то ҳамин лаҳза мо танҳо як вазъияти хатарнокро дар хотир дорем. Ҳамон ҳолате ки Алишер Шукуров гузашт ва баъдан зарбаи хатарноки ӯро дарвозабон Суробхоҷа Юсупов бартараф кард. Дигар вазъиятҳои хатарнок бо иштироки ҳар ду даста ба назар нарасид. Аҳтам Холбоев партофти ӯ ба марказ. Муҳиддин Одилов пас медиҳад ба канори чап. Сулаймон Собиров аз ӯ тӯбро мегирад. Комрон Иброҳимов дар ин мубориза ва баъдан зидди Комрон қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, берун аз қоида ҳаракат кард Муҳиддин Одилов ҳангоми тӯбрабоӣ. як бор дигар метавонед бубинед. ана ҳамин ҳолат Иброҳимов беқоида вайронкунӣ аз Сулаймон Собиров тӯбро мегирад, вале баъдан зидди ӯ бозигари дигари дастаи Кӯктош қоидаи бозиро вайрон мекунад. росте аз бозии байни худи ин ду даста ман як рақобати бисёр пуршиддатро дар майдон интизор будам ва фикр дорам то ҳамин лаҳза мо шояд аз нигоҳи ба вуҷуд овардани имкониятҳои хуби голзанӣ ҳамин гуна ҳолатро надида бошем ҳам, аммо бевосита он тайёрӣ, он ангеза ва он муборизае ки дар майдон бурда истоданд футболбозони ҳар даста, аз он дарак медиҳад ки воқеан барояшон бозии бисёр муҳим ва илова бар ин гӯем як бозии принсипалӣ ҳам ҳаст. Жангатен ноком мешавад дар ин мубориза ва футболбозони хатти дифои дастаи Кӯктош ин ҳолатро бартараф карданд. Сулаймон Собиров доимо ба хатти ҳуҷум моил аст ин дифоъгар ва пайвастшавиҳои доимии ӯ бинед тавассути канори чап чӣ гуна фаъолии бозигарони Кӯктошро таъмин мекунад. Холматов пас ба марказ. Алишер Шукуров бозам ба Холматов тӯбро бармегардонад. акнун тавассути канори рост шояд ҳуҷум давом ёбад. аз ин канор бештар Сорбон Ғиёсов ҳуҷумҳоро дастгирӣ мекунад ва дар ин лаҳза акнун бозигари дастаи Кӯктош афтид. музинатро нигоҳ дошта натавонист Азизбек Султонов ва бо ҳамин ҳуҷум ҷамъбаст шуд. Комрон Иброҳимов ҳоло дар замин хобидааст ва шояд ба ёрии тиббӣ ниёз дошта бошад. Комрон ҳам ба ҳайати дастаи мунтахаби олимпии кишвар ҷалб шуд ва дар яке аз бозиҳо ҳатто ҳунарнамоии ӯро ҳам дидем. давоми чанд вақти охире ки бозиҳои дастаи артишро мушоҳида мекунам, ба назари ман воқеан Комрон Иброҳимов ҳунарнамоӣ хуб дорад ва ба ҳар ҳол аз санҷиши мураббиён гузаштану ҷалб шудан ба ҳамин гуна бозиҳои рафиқона бисёр муфид аст барои ӯ. ва Суробхоҷа Юсупов дарвозабони дастаи артиш дар ҳар ду бозии зидди Ҳонконг дар ҳайати асосии мо вориди майдон шуд ва дар ҳар ду бозӣ гӯем ҳунарнамояш бад набуд. аслан ҳуҷумҳо камтар буданд, ба ҳар ҳол ҳоло шояд ба пуррагӣ дар бораи ҳунар ва маҳорати ӯ баҳо дода наметавонем. Авраҳам Одонкор тӯбро хело хуб ба даст меорад ва бо ҳамин хавфу хатарро аз дохили ҷаримагоҳаш дур мекунад. Одилов маҷбур аст боз ба қафо пас диҳад, зеро вариантҳо нест дар пеш. Алишер Шукуров ба канори рост пас медиҳад ва аз ин ҷо ҳам дастааш наметавонанд ки ҳамларо давом диҳанд. тӯб аз пои Азизбек Султонов аз майдон берун шуд.
ва дар ҳамин лаҳзаҳо акнун довар аз ҳар ду даста даъват карда истодааст ки ба назди мураббиёни худ раванд ва ҳамчунин ба назди дигар шахсони масъул то ин ки як дақиқа об нӯшида барои идомаи рақобат худро тайёр кунанд. бозӣ дар майдони чаманзораш сунъӣ сурат гирифта истодааст. аз ин рӯ дамои ҳаво ё гармӣ дар майдон андаке аз гӯем он ҳавое ки дар гирду атроф аст зиёдтар аст. зеро ҷитавро медонед бозӣ кардан дар чаманзори сунъӣ дар ҳамин гуна вазъи обу ҳаво мушкилиҳои зиёдатӣ дорад, чун худи чаманзор метаспад ва ин барои бозигарон мушкилӣ эҷод мекунад. аз ин рӯ каме об менӯшанд, баъдан бозигарони дастаи артиш ва куктош ба майдон баргашта рақобатро давом медиҳанд. хуб дӯстони гиромӣ, аз ҳамон лаҳзае ки бозӣ мавқуф гузошта шуд, боз аз ҳамон нуқта тӯбро ба бозӣ медароранд ва рақобат идома меёбад. шояд шумо ҳам ба ин андеша розӣ шавед, бинандагони гиромӣ. аз нигоҳи ман дар ибтидои бозӣ дастаи куктош нисбатан фаъолтар аст, бо тӯб бештар кор мекунад, ҳаракат карда истодааст то ҳуҷумҳои хатарнокам ташкил намояд, вале артишиҳо ба хати дифоъ нишаста камтар ҳуҷум ташкил карда истоданд. ҳоло ба онҳо дар ибтидои бозӣ имрӯза андаке мушкилам ҳаст. ва лаҳзае ки Азизбек Султонов чӣ гуна муқобили Вайсиддин Сафаров қоидаи бозиро вайрон кард, барои мо шумо пешниҳод кардам. комрон иброҳимов аз дифоъгари ҳариф аз Сулаймон Собиров гузашта наметавонад, вале аут ва фоидаи дастаи мизбон аст. аксори ҳуҷуми бозигарони дастаи куктошро мебинем акнун. бисёр шонси хуб тавассути канори чап Муҳиддин Одилов, пасию Анани Ҷулиус Кваси ва зарбаи задаи ин футбол боз на он қадар қавӣ буд. ба ҳар ҳол худи ҳамин ки ин ҳуҷумро то ба зарбазанӣ оварда расонидан футболбозони дастаи куктош, метавонем онҳоро таҳсину офарин ҳам хонем. зеро мушкил буд дар ҳамин ҳуҷум корро то ба зарба оварда расонидан. ин дафъа акнун Сорбон Ғиёсов хато мекунад, дифоъгари канории дастаи куктош. ҳамон лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон шуд, бори дигар худи шумо ҳам дидед. ва фикр дорам ҷои баҳсам намемонад. аз саҳнаи такрории дидаамон ҳама чиз дақиқан рӯшан шуд.
акслуҷуми навбати футболбозони дастаи Куктош Ҷулиус Кваси. Ин хел пас додан албатта дар ин ҳолат бисёр зебо буд. Агар ба пуррагӣ ҳамин гуна пасро иҷро карда метавонист Ҷулиус Кваси. легионерҳои дастаи Куктош давоми чанд вақти охир бисёр бозии хуб нишон дода истоданд. махсусан ин рабт дорад ба ҳунарнамоии Анани Ҷулиус Кваси ва ҳамлагари даста Сундая Лонжисонг. ҳоло дар рафти ҳамин бозӣ мо Сундая Лонжисонгро камтар мушоҳида мекунем, аммо Ҷулиус Кваси боз ҳам фаъол аст. Жангатен то ба охир мубориза мебарад ва дар бораи Жангатен ҳам бояд бигӯям ки дар давоми якуним моҳи охир ӯ низ нишондиҳандаҳои омурии бисёр ҳам хуб дорад дар чемпионат. Айсиддин Сафаров пасиҳо ба ҳамдастааш идомаи ҳуҷумро мебинем. Шероз Шарипов гузариши бисёр ҳам хуб ва бубинед ки дар ин ҳолат акнун Аҳтам Холбоев ин вазъиятро бартараф карда истодааст. эътироз ҳам мекунад Аҳтам ба ҳамдастаҳои дигараш ки дар ин ҳолат чаро онҳо кӯмак накарданд ва садгузорӣ накарданд. Шероз Шарипов ҳам дар навбати худ агар аҳамият дода бошед хело гузариши хубе дошт аз канори рост ин муҳофизатгари марказии дастаи артиш. ҳоло дар назди тӯб маст Шероз қарор дорад, аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ медарорад ва як зарбаро ҳам мебинем сӯи дарвозаи ҳариф. дифоъгари марказии дастаи артиш Бакинде Белонг Ҷерард зарба зад. таваҷҷӯҳ кунед бори дигар. ҳамин ҳолат зарбаи ӯ ва дарвозабон Авраҳам Одонкор тӯбро ба даст гирифта истодааст. дар бозии охир ҳам Куктош ва ҳам дастаи артиш голҳои кам сар медиҳанд. умуман артиш дар ҳамин мавсим дастае аст ки дар баробари Истиқлол голҳои кам ба тури дарвозааш сар додааст. тӯб дар майдон боқӣ мемонад ё на? бале, боқӣ монда, аммо худи футболбози дастаи Куктош аз майдон берун шуд. Азизбек Султонов хело талоши зиёд кард, вале дар ниҳояти кор худаш аз майдон берун баромад. Истиқлол 6 гол сар додааст, ҳамчунин дастаи артиш ҳам 6 гол. ва дастаи Куктош бо дар назар доштани он нокомиҳое ки дар ибтидои мавсим дошт ба тури дарвозаи худ дар умум то ҳоло агар бигирем 19 гол сар додааст. вале куктошиён назар ба артишиён голҳои зиёд задаанд. Куктош 22 гол задааст, артиш бошад 11 гол дар ҳамин мавсим. худ дастае ки бештар аз ҳама гол задааст ин Истиқлол аст, 24 гол. Иброҳимов тӯбро аз даст медиҳад. Холматов гузариши бисёр хуби ӯ баъдан пас дода истодааст, вале бубинед ки ҳамдастааш ба самти тӯб намедаванд. Холматов ҳам албатта на он қадар паси хуберо иҷро кард, аммо ба ҳар ҳол дастгирии хуб аз сӯи ҳарду ҳамдастааш дар рафти ҳамин ҳуҷум дида нашуд. ту ба ихтиёри бозигарони дастаи Куктош гузашт. ҳарчанд ҳоло як футболбози дастаи артиш дар замин нишастааст ва болотаришро ҳам кард ки нисбати ӯ қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аммо довар таваҷҷӯҳ накард ва худи футболбози дастаи артиш ҳам аз ҷои худ боло шуду бозиро давом дода истодааст. аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. хато буд ё на?
довар ба эътибор намегирад ва иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. Вайсиддин Сафаров идомаи ҳуҷумро мебинем. Шероз Шарипов ба ҳуҷум пайваст мешавад. Пасиҳо ба қафо ва инҷо футболбозони дастаи Кӯктош ин ҳамларо бартараф карданд. худи онҳо шонси бисёр хуб доранд. Собирҷон Холматов пас медиҳад ба Алишер Шукуров. Шукуров бо тӯб дар канори чап. андаке дер шуда истодааст, зеро футболбозони дастаи Артиш мавқеъҳои худро ишғол карданд ва Шукуров ҳам дар ин мубориза чӣ тавр мебинед аз бозигари бо таҷрибаи хатти дифои дастаи Артиш ва ҳамзамон капитани дастаи ин тим дар рафти рақобати имрӯза Комрони Мирзохон гузашта наметавонад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Артишро акнун намебинем. Одилов дар маркази майдон тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи Артиш гузашт, аммо ҳоло довар Хуршед Дадабоев ишора карда истодааст ки бозӣ бо даст буд аз сӯи футболбози дастаи мизбон. бале дар ин саҳнаи такрорӣ мо шумо ин ҳолатро мебинем ва амин ҳам мешавем ки қарори баровардаи довар дуруст буд. Сундай Алон Шисонг давоми чанд дақиқаи охир бори аввал ӯро бо тӯб дида истодаем. бубинед бо вуҷуди он ки бозӣ дар майдони хонагӣ дастаи Артиш ҳам сурат гирифта истода бошад, яъне мизбони номиналӣ ё мизбони исмии рақобат маҳз Артишиё ҳастанд, аммо мухлисони дастаи Кӯктош бениҳоят зиёданд дар майдон ва хело фаъолона дастаи худро пуштибонӣ мекунанд. масофаи байни ноҳияҳои Рӯдакӣ ва шаҳри Ҳисор чандон дур нест. аз ин рӯ мухлисони дастаи Кӯктош ба маркази шаҳри Ҳисор омаданд то ин ки дастаро ҳамроҳӣ кунанд. инҷо як вазъияти хатарнок бо иштироки футболбозони дастаи Кӯктош ва бубинед ки чӣ гуна ҳолат ба вуҷуд меояд, довар чӣ қарор мебарад. хатои футболбози дастаи Кӯктошро ҳангоми ҳуҷум мушоҳида кард Хуршед Дадабоев. маълум мешавад ки зидди Хуршед Тимур Ҷураев дар ин ҳолат қоидаи бозӣ вайрон шудааст. як бори дигар дида мебароем ин ҳолатро. анамин бархурди охирро ба фикрам ба эътибор гирифт Хуршед Дадабоев. офсайд ба қайд гирифта мешавад аз сӯи довари канорӣ. оҳиста фишори футболбозони дастаи Кӯктош меафзояд. онҳо дар охири қисми якум боз ҳам фаулиро бештар мекунанд ва ҳадафам маълум аст, то ин ки бо задани гол дар қисми якум ба танаффус бароянд. як зарбаи дигарро ҷониби дарвозаи Суҳробхоҷа Юсупов дидем. ҳамон тавре ки коргардон ишора мекунанд ин зарбаро Алишер Шукуров равон карда. зарбаи ӯ бо пои чап, аммо тӯб хато меравад. Алишер Шукуров дар бозии якум зидди Ҳонконг дар хотир дошта бошед ба ҳайси яке аз дифоъгарони канорӣ истифода шуд ва дар бозии дуюм баъдан аз курси бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромад. ба ҳар ҳол фикр дорам боз ҳам санҷиши ӯ давом меёбад ва ҳатман ба дастаи мунтахаби олимпии кишвар ҳамин гуна чеҳраҳои нав, онҳое ки лаёқати хуб доранд, бояд ҷалб карда шаванд. ва барои дастаи мунтахаби олимпии кишварамон ҳам дар ибтидои моҳи сентябри соли 2023 марҳилаи бисёр ҳассос аст. онҳо дар бозиҳои марҳилаи интихобӣ иштирок мекунанд. ҳарифон ҷиддӣ ҷумҳурии халқи демократии Корея ва ҳамчунин кишвари Австралия. вазъияти бисёрам хатарнок баъд аз партофти тӯб боз як зарбаи дигар пайдар ҳам зарбаҳоро мебинем ва инҷо расиши тӯб ба дасти бозигари худи дастаи Кӯктош дида мешавад.
холматов ирсоли тӯбро анҷом дод. Зурабхоҷа Юсупов тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ баровард. Баъдан ҳуҷум давом ёфт. Анани Ҷулиус Кваси зарба зад ва тӯб ба дасти Азизбек Султонов расид. бо ҳамин ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Коктош хотима меёбад. خب چطور می‌بینید در این حالت برای کمک رسانیدن به علیشیر شکورов به نزد او آمد جنگاتن، اما این دستی دراز کرده جنگاتن رو رد کرد فوتبالبازی دسته کوکتوش. هرچند در همون لحظه اگر صحنه تکراری رو دیده باشید، ضد علیشیر شکورов نجنگاتن بلکه بازیگری دیگر قاعده بازی رو ویران کرده بود. артишион на он қадар гӯем дар рафти бозии имрӯза ҳуҷумҳои хатарноке созмон медиҳанд. ба ҳар ҳол инҷо партофти бисёр хуб дида шуд ба самти жангатен, вале офсайд буд. аммо кушодашавии ҳамдастаи худро хеле хуб мушоҳида кард дар ҳамин ҳолат хуршед Тимур Ҷураев, вале мо шумо хеле хуб мебинем ки офсайд буд барои ин ҳамлагар. дақиқаи охирини вақти асосӣ дар қисми якум ҷараён дорад. ҳисоб ҳоло шуда нашудааст. рақобати дастаҳои Артиш ва Коктош дар даври 14-уми Лигаи Олӣ бидуни гол 0-0 ҷараён дорад. дастаҳои мазкур дар охири моҳи апрел мебоист бо ҳам рӯбарӯ шаванд, аммо бо сабаби албатта дар рӯзҳои таҷлил аз Иди Саиди Фитр рост омадани бозиҳои даври панҷум, он рақобатҳо мавқуф гузошта шуда буданд ва бинандагони гиромӣ тибқи нақша акнун рӯзҳои 29-30 июн ҳамон бозиҳои ба таъхир андохташудаи даври панҷум бо иштироки дастаҳои Лигаи Олӣ сурат мегирад. ҳамаи он ҷуфтое ки дар даври 14-ум бо ҳам бозӣ карда истоданд, баръакс гӯем бозӣ хоҳанд кард. яъне ин дафъа Коктош мизбон мешавад ва дастаи Артиш меҳмони онҳо хоҳад шуд. аз вазъияти стандарти партофти тӯбро мебинем. Ҷерард тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. Муҳаммад Камол паси ҷавобии ӯ. Собирҷон Холматов хеле техникаи хуб дорад. Холматов ва бубинед баъд аз он ки тӯбро аз даст медиҳад Холматов дарҳол фишор меорад то ин ки тӯб ба ихтиёри ҳамдастояш баргардад. 2 дақиқа вақт илова шуд ба қисми якуми бозии дастаҳо. голе ки пеш аз баромадан ба танаффус зада мешавад як хусусияти бисёр хуб дорад. ба дастае ки ҳамон голро мезанад гӯем хело имконияти хуб медиҳад то ин ки онҳо ҳамчун дастае ки гӯем пешсаф ҳастанд, дастае ки ба ҳадафи худ расидан дар қисми якум ба танаффус мераванд ва як рӯҳу илҳоми тоза дошта бошанд дар оғози қисми дуюм. ба дастае ки дар охири қисми аввал гол сар медиҳад, ин албатта як зарба мешавад ба онҳо. сипас ҳамин ҳолат, яъне вазъи рӯҳӣ начандон хуб дар ибтидои қисми дуюм барои онҳо боз ҳам гаронӣ меорад. ин чизро мо борҳо шоҳид шудаем. аз ин рӯ бозигарони Коктош хело талош карда истоданд ки айнан ҳамин гуна як ҳолатро бар муқобили артишиён дар поёни қисми аввал ба вуҷуд оранд. аммо дақиқаи дуюм ҳам ба хотимаи худ наздик мешаваду ҳоло бозигарони дастаи Коктош танҳо дар нимаи майдони худ бо тӯб ҳастанд. ва як паси хато бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи дастаи мизбон.
خب 2 دقیقه وقتی ایلووا شد از جانب گروه داوران خاتمه یافت و نیمه یکم با همین جمع بست میشد. بدون گل دسته‌های ارتش و کوکتوش قسم یکم بازی را جمع بست کرده ایستادند. اندک تنفس میکنیم و بعدا برمیگردیم تا اینکه یک جو قسم دومی بازی دسته‌های ارتش و کوکتوش رو از دایره دوره 14 لیگ اولی تماشا کنیم. با ما باشید. بینندگان عزیز و ارجمند ما برمیگردیم تا اینکه یکجا با شما قسم دومی بازی دسته‌های ارتش و کوکتوش رو از دایره بازی‌هایی که در دوره 14 لیگ اولی فوتبال کشور پناهنده گرفته شده است تماشا کنیم. یادآور میشم که در قسم یکم ما شاهد گل نشدیم، دسته‌ها بدون گل به تنفس برآمدند. Оласаут Бахтиёр Азимов тубро ба бозӣ даровард. Вайсиддин Сафаров ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ва бисёр бархурди ҷиддӣ дар ин ҳолат дар дохили ҷаримагоҳ. шояд зудтар табибон ба майдон бароянд, беҳтар ҳам мешавад ба дарвозабони дастаи Куктош кӯмаки тиббӣ лозим аст ё на? аз ҷои худ боло мешавад Абраҳамодонкор ва тайёр аст ки акнун бозиро давом диҳад. биёед дар оғози қисми дуюм бозам ба ҳаятҳо рӯ орем ва ба хотир орем ки бо кадом таркиб футболбозони ҳар даста бозии имрӯзаро шурӯъ карданд. ин дафъа аз дастаи Куктош шурӯъ мекунем, аз дастаи меҳмон. Абраҳамодонкор дар хати дарвоза аст. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд: дифоъгарон 4 нафар, Сорбон Ғиёсов аз канори рост, аз канори чап Сулаймон Собиров, дар марказ Муҳаммад Камол бо ҳамроҳи Аҳтам Холбоев бозӣ карда истоданд. ним муҳофизатгарон Собирҷон Холматов, Одилов Муҳиддин, Алишер Шукуров ва Анани Ҷулиус Кваси ҳастанд. дар хати ҳуҷум Азизбек Султонов бо ҳамроҳи Сундая Лонжисонг бозӣ мекунанд. сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев аст. ҳайати дастаи артиш бошад ба таври зайл: Суроххоҷа Юсупов дар хати дарвоза, футболбозони хати дифоъ се дифоъгари марказӣ Иззатулло Рӯзиев, Бакинде Белонг Ҷерард ва Комрони Мирзохон ҳастанд. аз канорҳо ба онҳо Бахтиёр Азимов ва ҳамчунин Комрон Иброҳимов кӯмак мерасонанд. ним муҳофизатгарон Хуршед Тимур Ҷураев, Шероз Шарипов ва ҳамчунин Вайсиддин Сафаров ҳастанд. партофти тӯбро мебинем ва дар ин ҳолат чӣ тавре дида истодаед? зарбаи ҷиро шударо босам дарвозабон Суроххоҷа Юсупов
бартараф кард. хуб, дар хати ҳуҷум бошад Хуршед Абдуллоев бо ҳамроҳии Жангатен бозӣ мекунанд. Сармураббии даста айни замон Шамсиддин Қосимов аст. хуб, дар ҳати ҳар даста аз рӯи мушоҳидаҳо дар оғози қисми дуюм нафаре иваз нашудааст. умуман агар ба ҳати дастаи Куктош назар андозем, имкони интихоб кардан хело кам аст ба истоди мураббиёни даста, зеро дар курсии бозигарони эҳтиётӣ бештар футболбозони камтаҷриба қарор доранд ва теъдоди онҳо ҳам бениҳоят кам аст, ҳаманги 5 нафар. дар ҳати дастаи артиш бошад, ба ҳар ҳол курсии бозигарони эҳтиётӣ пур аст, аммо ҳоло чӣ тавре мебинед дар ин вазъият акнун футболбозони дастаи Куктош ба ҳар ҳол тавонистанд хавфу хатарро аз дохили ҷаримагоҳи худ дур кунанд. Азизбек Султонов партофти нодуруст анҷом медиҳад. ва дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи артиш ҳарчанд гуфтем интихоб зиёдтар аст, аммо бештаре аз бозигароне ки инҷо ҳам ҳастанд нафароне ҳастанд ки камтар дар ҳайати асосии даста ба майдон мебаранд ва агар аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳам ба майдон баранд, вақти зиёд пайдо намекунанд дар майдон. ман ин мушкилӣ тақрибан хоси ҳамаи дастаҳои лигаи олии футболи кишвар аст, чун ба рӯйхати бозигарони нимкати эҳтиётии дастаҳо таваҷҷӯҳ кунем, пас мебинем ки ё холӣ аст, ё ин ки аз футболбозони нисбатан камтаҷриба иборат, ки ин гӯем барои дар як сатҳ бозӣ кардани дастаҳо дар тамоми рафти мавсим бетаъсир намемонад. Зурбон Ғиёсов зери фишор қарор мегирад ва инҷо тӯб маҳз аз ӯ аз майдон берун шуда истодааст. Жангатен хело ҳам ба таври ҷиддӣ муқобили ӯ мубориза бурд. Зурбон Ғиёсов бояд акнун аз ҷои худ боло шавад. Ин ҳамон ҳолате ки ӯ бо Жангатен мубориза бурд ва дар ин вазъият партофти тӯбро дидем. Дарвозабон Абраҳам одонкор бошад, зуд тӯбро ба даст овард. Анани Ҷулиус Кваси дар мубориза бо Ҷерард тӯбро аз даст медиҳад. хуб, ан ҳамин гуна якҳарбаҳо ва муборизаҳои тангутанги футболбозон дар ҳар аҷаб замин дар рафти рақобати имрӯза дида мешавад. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи артиш аст, ҳарчанд дар лаҳзаи охир агар аҳамият дода бошед Иззатулло Рӯзиев каме бо дасташ ҳаракати зиёдатӣ дошт ва бо ҳамин ҳуҷуми футболбозони дастаи артиш ҷамъ бас мешавад. ин ҳамон лаҳзае ки бо дастони худ ба рӯи футболбози дастаи Куктош бархӯрд Иззатулло Рӯзиев. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст. ҳоло хоҳем дид ки акнун аз ин вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд футболбозони дастаи Куктош. Холматов партофти начандон хуб. дифогари дастаи артиш метавонист каме беҳтар ҳаракат кунад. Комрони Мирзохон, аммо ӯ тӯбро аз майдон берун карда истодааст ва такроран боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Куктош аст. акнун Муҳиддин Одилов ба ҷои Собирҷон Холматов зарбаи кунҷиро иҷро мекунад. партофти тӯбро мебинем ва ин вазъият бартараф мешавад. вале дар бозиёфти тӯб футболбозони дастаи Куктош фаъоланд. зарбаи задаи Алишер Шукуров бошад, рост ба дасти дарвозабон.
онҳое ки нимаи аввали рақобати дастаҳоро тамошо карда натавонистанд, ман мухтасар дар бораи қисми якум мехостам чанд ҷумла гуфта гузарам. қисми якум бештар аз нигоҳи майдондорӣ бо бартарии футболбозони дастаи Куктош сипарӣ шуд. хуб медонед, дар ин ҳолат акнун бевосита ду футболбози дастаи Артиш ба ҳам бархӯрданд ва яке аз онҳо осеб гирифтааст. ин Иззатулло Рӯзиев аст. пештар аз ӯ ҳамчунин Собирҷон Холматов ҳам дар натиҷаи як бархӯрди дигар андаке осеб гирифта буд. ин ҳолате ки Билонг Ҷерард бубинед чӣ гуна пӯи худро баланд мебардорад. ин ҳолатро албатта ба таври дигар ҳам шарҳ додан мумкин, бинандагони гиромӣ, зеро чӣ тавре мебинем пӯи худро бениҳоят баланд бардошта буд Билонг Ҷерард ва метавонист ба футболбози дастаи ҳариф осеби ҷиддӣ расонад. аммо дувар ба ин фикр буд ки дар ҳамон лаҳза қоидаи бозӣ вайрон нашудааст аз сӯи дифоъгари марказии дастаи Артиш. хуб баъд аз бартараф кардани ҳамон вазъият, Билонг Ҷерард ҳамчунин ба ҳамдастаи худ ҳам бархӯрд ва ба ӯ низ осеб расонид. хуб саҳнаи такрории охир ба ҳар ҳол боз каме шубҳаҳоро ба вуҷуд оварда истодааст. бинандагони гиромӣ, агар аҳамият дода бошед, ибтидо ба тӯб маҳз Билонг Ҷерард расид ва баъд аз он Собирҷон Холматов сари худро ба ҳамон тараф кӯшиш мекунад ки равона созад, аммо маълум аст ки Холматов дер карда истодааст, яъне ба тӯб намерасад. шояд мехост бо ин роҳ бархӯрдро ҷустуҷӯ кунад, яъне ба истлоҳ контактро ҷустуҷӯ карда боварии доваронро соҳиб шавад, аммо чунин нашуд. баъд аз он ки ёрии тиббӣ расониданд ба Иззатулло Рӯзиев, дифоъгари дастаи Артиш ба майдон баргашт. хуб вобаста ба он фикрҳое ки болотар гуфтем, дар қисми якум бештар футболбозони дастаи Куктош ҳам ҳудуд ва ҳам тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоштанд. вазъиятҳои хатарнокам бо иштироки онҳо зиёдтар буд ва аз ҳама имконияти беҳтаринро Алишер Шукуров дошт. вақте тақрибан як ба як баромад бо дарвозабони ҳариф баъд аз амалу ҳаракатҳои инфиродии худаш, вале зарбаи задаи ӯро Суробхоҷа Юсупов бартараф кард. бозигарони дастаи Артиш ҳам як дафъа зарбаи рост заданд. ҳамон зарба, агар хато накунам, аз сӯи Жангатен буд бо сар ва он зарбаро дарвозабон Абраҳам Одонкор бартараф кард. Аҳтам Холбоев бубинед, иҷозат намедиҳад ки Хуршед Абдуллоев ҳуҷумро давом диҳад. Вайсиддин Сафаров боз ҳам як паси бисёр хуберо ба нақша гирифта буд, аммо иҷро карда наметавонад. аз байни ду футболбози дастаи Куктош тӯбро гузаронида натавонист Вайсиддин Сафаров. дар ин ҳолат акнун Бахтиёр Азимов қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. бори дигар метавонед бубинед зидди Азизбек Султонов маҳз ӯ берун аз қоида рафтор кард. то ба охир тоб меорад ба муборизаи бозигарони ҳариф. Анани Ҷулиус Кваси паси ӯ ба канор, идомаи ҳуҷумро мебинем бо иштироки футболбозони дастаи Куктош. якам дастаи онҳо дар замин хобидааст, вале ҳуҷум бо ин қатъ намешавад. боз як талоши дигари футболбозони дастаи Куктошро мебинем. Холматов бошад каме паси хато медиҳад ба Сулаймон Собиров. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи Артиш. Вайсиддин Сафаров паси ҷавобӣ ӯ дар ин мубориза ки ғалаба мекунад. футболбозони дастаи Артиш тӯбро соҳиб шуданд. Хуршед Абдуллоев на тӯбро аз даст дод ӯ ва акнун довар маҷбур аст ки рафти бозиро манъ кунад то ин ки ба бозигари дастаи Куктош ёрии тиббӣ расонида шавад. чунин ҳолатҳо боиси норозигии шадиди истиёди мураббиёни дастаи Куктош шуда истодааст ки онҳо аз ҳамин гуна гӯем
ҳолатҳои баҳсноке ки ба вуҷуд меояд хело норозӣ ҳам ҳастанд. дар ҳамон лаҳзаи бархурд андаке аз дасташ осеб гирифта буд. футболбози дастаи Куктош бори дигар метавонед бубинед. Сундая Лонжисонг ана ҳамин ҳолат. бахтиёр азимов каме бо дасташ аз қафолу ӯро тела кард. дар натиҷа Сундая Лонжисонг каме аз дасташ лат бардошт. ҳоло муоинаи тиббӣ фикр дорам нишон медиҳад ки бозиро давом дода метавонад ин легионер. баъд аз чанд лаҳза мо шумо тағйиротро дар ҳайати дастаи артиш бояд бубинем. барои баромадан ба майдон тайёрӣ истодааст ҳамлагар Абдулло Шарипов бо рақами 18. хуб, дар курси бозигарони эҳтиётии дастаи артиш дарвозабонҳо Ҳусниддини Маҳмадалӣ ва Маҳмудзода Шаҳобуддин, дифогар Исроил Холов, ним муҳофизатгарон Бежан Нишонбойзода ва Сулаймон Муҳаддов, ҳамлагарон Абдулло Шарипов ва Асадбек Ҷурабекзода қарор доранд. ҳуҷуми бисёр хатарноки бозигарони дастаи Куктош. партофти тӯб, имконият ҳаст, зарбаро ҳам мебинем ва баландтар ин зарба аз ҷониби Анани Ҷулиус Кваси. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. Сундая Лонжисонг мушоҳида кард ки чӣ гуна ба ҳуҷум пайваст шуда истодааст Анани Ҷулиус Кваси ва маҳз ба ҳамон минтақа партофти тӯбро анҷом дод. ба ҳамдастаи дигараш ки каме пештар буд, ба ӯ не, балки маҳз ба Ҷулиус Кваси. хуб, Абдулло Шарипов ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои Хуршед Абдуллоев акнун бозиро давом медиҳад. ғайр аз Абдулло Шарипов, чӣ тавре гуфтем, Асадбек Ҷурабекзода ҳамлагари дигар ҳам дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи артиш ҷо гирифтааст. умуман имрӯз мумкин аст аз байни ҳамин 7 нафаре ки дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳастанд, 2 нафари онҳо дарвозабон, 5 нафари дигар ба майдон бароянд дар ҳайати дастаи артиш. дар Куктош бошад аз ин ҷиҳат андаке мушкилӣ аст. аз рӯи маълумотое ки дастрасӣ мо аст, 2 дифогар Муҳаммадҷон Раҳмонов ва Ҳомид Иброҳимов, 2 ним муҳофизатгар Фаррух Каримов ва Шарифҷони Мансур ва ҳамчунин танҳо як ҳамлагар Манучери Ҷамшед дар курсии бозигарони эҳтиётӣ сабт шуданд. Абдулло Шарипов аз ӯ тӯбро гирифтанд. Муҳиддин Одилов бисёр гузариши хуби ӯ пас медиҳад ба ҳамдастааш. Офсайд нест барои Ҷулиус Кваси, аммо барои ҳамдастаи дигараш чӣ? Барои ӯ ҳам офсайд набудааст. ҳуҷум давом меёбад. фурсати бисёр ҳам хуб. зарбаро мебинем ё на? дуру дароз тӯбро нигоҳ медорад Сундая Лонжисонг ва бо ҳамин имконият аз даст меравад. ва ин ҷо акнун партофти тӯбро дарвозабон Суробхоҷа Юсупов ба дасти худ гирифта истодааст. ва чӣ тавре мушоҳида мешавад, бинандагони гиромӣ, дар курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Куктош аслан дарвозабони эҳтиётӣ нест ва танҳо 5 нафар номнавис шуданд. инам дар ҳолест ки ҳамин мавсим Лигаи футболи Тоҷикистон иҷозат дод то дар бозиҳо дар курсии бозигарони эҳтиётӣ шумораи футболбозон дар умум 12 нафар сабт шаванд. Жангатен ҳуҷумро давом медиҳад, вале бисёр ҳам муборизаи хуб бар муқобили ӯ аз ҷониби Муҳаммад Камол. ба таври бисёр ҳам шоиста аз назди ҳариф тӯбро гирифт Муҳаммад Камол. Ҷулиус Кваси
футболбози мазкур ки дар маркази майдон бозӣ мекунад хело фаъолона ҳуҷумҳоро ташкил мекунад. Дар ин ҳолат офсайд аст барои Азизбек Султонов. бор дигар метавонед бубинед. бале, офсайд аст. хело хуб ҳамин ҳолатро коргардон барои мо шумо пешниҳод мекунанд, яъне ҳамон нуқтае ки оғози пастӣ аст ва ба ҳуҷум гузаштани Азизбек Султонов. яъне дар як ҷоягӣ шумо ин ҳолатро пурра мушоҳида кардем. Холматов аз ӯ тӯбро мегиранд ва бозигарони артиш бо ҳамин дар маркази майдон ҳуҷуми ҳарифро бартараф карданд. худи онҳо акнун чӣ гуна ҳуҷум ташкил мекунанд. Вайсиддин Сафаров пас медиҳад ба Жангатен. Жангатен аз Муҳаммад Камол гузашт, баъдан ба дохили ҷаримагоҳ ворид шуд. Зарбаи ӯ ва дарвозабон Абраҳам Одонкор бартараф мекунад. Жангатен дар ҳамин гуна ҳолатҳо бисёр футболбози хатарнок аст. яъне дар муборизаҳои як ба як камандар кам ҳолатҳое мешавад ки аз ӯ тӯбро гирифта тавонанд футболбозони ҳариф. Муҳаммад Камол вақте болотар тӯбро гирифт беҳуда ӯро таъриф тавсиф накардем. ҳоло боз ҳам як футболбози дигари дастаи Кӯктош ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. ин муҳофизатгари марказӣ Аҳтам Холбоев аст. қадду қомати баланд надорад Аҳтам Холбоев, вале дар хатти дифои марказ хело бозии хубу устувор нишон медиҳад. ва аслан таҷрибаи Лисандро Мартинес, футболбози аргентинии дастаи Манчестер Юнайтед ки ҳамин мавсим аз Аякс ба Манчестер Юнайтед гузашт, собитгари он аст ки на ҳама вақт гӯем ба дифоъгари марказӣ аз нигоҳи қадду қомати баланд доштан баҳо додан дуруст аст. ва ин ҳам лаҳзае ки мо шумо мебинем ҳам дастааш хуб бандҳои пойафзоли варзишии Сӯробхоҷа Юсуповро маҳкам мекунад. ин гуна ҳолатҳо албатта шоистаи таҳсину офарин хондан ҳастанд ки ҳамин гуна амали некро Бакинде Белонг Ҷерард анҷом дод. Бахтиёр Азимов Вайсиддин Сафаров маҷбур аст акнун каме ба қафо таваҷҷӯҳ кунад. Хуршед Тимур Ҷураев партофти ӯ ба канори чап ва маълум мешавад ки офсайд аст барои Бахтиёр Азимов. бинандагони гиромӣ дирӯз дар ҳоло биёед ҳамин ҳолатро бубинем. бале, офсайд буданаш барои шумо ҳам ошкор мешавад. дирӯз дар ҳамин майдон ҳаятҳои ҷавонони Артиш ва Кӯктош ба масофи ҳам омаданд ва бозӣ бо ҳисоби боварнокардании 15-0 ба фоидаи ҳаяти ҷавонони дастаи Артиш хотим меёфт. ва ҷолиб ин аст ки дар ҳамин мавсими Лигаи Олӣ ин натиҷаи аз ҳама калонтарин нест. қаблан агар мо ба маълумотҳо таваҷҷӯҳ кунем, дар яке аз бозиҳо ҳисоб 19-0 буд ва бар муқобили ҳаяти ҷавонони дастаи ҳосилот ҳамин гуна ҳисобро ҳарифи онҳо ба қайд гирифтааст. хуб як мушкили дигари дастаҳои Лигаи Олии футболи кишвари мо ин аст ки дар ҳаяти дастаҳои ҷавонони онҳо баъзан вақт гӯем нафарони на он қадар ба футбол наздик ва хонандагони мактабҳои миёна бештар бозӣ мекунанд. ва он ҳам синфҳои поёнӣ ки гӯем ин чиз умуман қобили қабул нест. аз вазъияти стандарти зарбаи навбатиро мебинем то ба пуррагӣ аз майдон берун мешавад. яъне ман дар назар дорам ки мактабҳои футболӣ бевосита дар шаҳру ноҳияҳо барои дастаҳои асосии онҳо он футболбозонеро ба воя намерасонанд ки ба ҳайси бозигарони ҳайати ҷавонон дар мусобиқаҳо иштирок кунанд ва ҳадяқал гӯем бо ҳамин гуна ҳисобҳои боварнокарданӣ ва бисёр бузург мағлуб нашаванд. ва ин ҷиҳати заъфи кори бошгоҳҳои Лигаи Олии футболи кишвар аст ки ҳаятҳои ҷавонони онҳо хело сусту заиф аст. ҳуҷуми бисёр хуб бо иштироки футболбозони дастаи Артиш. зарбаро мебинем, паси мувофиқ буд, аммо зарба каме баландтар. шояд саросема нашуда каме дигар пеш омада ва баъдан зарба задан ҳам мумкин буд барои Вайсиддин. аммо Сафаров дарҳол ба хулоса омад, зарба мезанад ва ин зарбааш хато меравад.
зидди Алишер Шукуров. На, мазарат, аслан худи Алишер Шукуров дар ҳамон ҳолат қоидаи бозиро вайрон карда буд. Саросимагии бозигарони Артиш бошад, бибинед натиҷа надод. ҳоло боз ҳам аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд. аммо табиби дастаи кӯкдошгӯё нафаҳмида истодааст ишораи Хуршед Дадабоевро акнун ба майдон мебарад. хуб шояд ба маврид аз ҳамин танаффусӣ ба вуҷуд омада истифода бурда агар ба футболбозони ҳар даста ишора шавад ки рафта об нӯшанд, он 1 дақиқа бо ҳамин сипарӣ мешавад. Ба Муҳаммад Камол ёрии тиббӣ мерасонанд. яъне дар якҷоягӣ Вайсло бо як тир ду нишонро мезанад довар гӯем дар ҳамин гуна ҳолат. дурустам бошад, зеро вақтро ба эътибор гирифтан лозим аст, ба қадри он расидан муҳим аст дар ҳамин гуна мавридҳо. дигар бора мухлисони дастаи Кӯкдошт фаъол мешаванд. онҳо масофаи муайянеро тай карда омаданд ба шаҳри Ҳисор то ин ки шоҳиди як бозии бисёр хуби дастаи Кӯкдошт шаванд. он чизе ки интизор будем дар умум аз рафти ин бозӣ дар 70 дақиқаи аввал надидем. вазъиятҳои хатарнок бо ишто ки ҳар даста хело кам буд, ҳар даста эҳтиёткорона бозиро пеш бурда истоданд. зарбаи задаи Азизбек Султоновро худи шумо ҳам дидед ки чӣ гуна хато буд. оҳиста оҳиста акнун ташаббус ба ихтиёри бозигарони дастаи Артиш гузашта истодааст ва бояд бигӯям ки боз имкони иваз кардани футболбозони дигарро ҳам онҳо доранд ва нисбатан футболбозони ҳайати эҳтиётии дастаи Артиш дар қиёс бо бозигарони эҳтиётии дастаи ҳариф таҷрибаи хуб ҳам доранд. ин метавонад дар поёни рақобат барои бештар кардани ҳуҷумҳо ва ба вуҷуд овардани хавфу хатар муҳимтар аз ҳама талош кардан баҳри 3 имтиёз ба дастаи Артиш кӯмак расонад. Абраҳам Одонкор дар ин мубориза осеб гирифта истодааст ва ба довари марказ ишора мекунад ки ин бори дуюм аст. ин бори дуюм аст ки зидди ман ҳамин гуна бозӣ мекунад. воқеан ҳам Абдулло Шарипов дар ин ҳолат дар саҳнаи такрорӣ баръало мушоҳида мешавад ки ба кори дарвозабон халал расонд ва ба ӯ бархӯрд дар ҳамон лаҳза. хуб, довари канорӣ ишора мекунад ки зарбаи кунҷӣ аст, аммо бо ин қарори ӯ футболбозони дастаи Кӯкдошт розӣ нестанд. махсусан Сулаймон Собиров ки дар ҳамон ҳолат мубориза бурд ишора мекунад ки на, аслан зарбаи кунҷӣ набуд, аммо довари канорӣ маҳз дастиши тӯбро ба пои ӯ дидааст дар лаҳзаи охир. аз ин рӯ зарбаи кунҷӣ таъин мешавад. Шероз Шарипов партофти тӯбро анҷом дод. Вайсиддин Сафаров боз як ирсоли дигар. мубориза давом меёбад. футболбозони Кӯкдошт акнун
این حالت رو برطرف میکنن. عکس الهجومی بسیار زیبا و خفناک رو با اشتراک دسته کوکتاش میتوانیم ببینیم. امکانیت هست. محیدین عادیلوف پاس میدهد. آفساید است. آفساید به قید گرفته شد برای سوندای لونژیسونگ. بار دیگر میتوانید ببینید. بله آفساید بود اینجا، دیگر جای بحث و مناظره نیست. خب شاید شما سوال دید که رسیش توپ با فوتبالبازی دسته حریف هم بود که بله بود، اما به واسطه اینجا بازی با توپ نه بلکه اندکی رسیش توپ مثل ریکاشت رو میتوانیم اینجا اشاره کنیم. از این رو در این گونه موردها آفساید حتما با قید گرفته می شود. اگر به واسطه فوتبالبازی دسته ارتش کوشش میکرد که پیش راه پرتوفت رو بگیرد و توپ و این رو گویم با پای او رسیده به سمت فوتبالبازی خط هجومی دسته کوکتاش میرفت، در این صورت آفساید رو با اعتبار نگرفتن ممکن بود. یعنی فوتبالبازی خط دفاع دیده و دونسته با توپ بازی میکرد و هدف هم داشت که با توپ برسد. لیک در همان هجوم این گونه حالت نبود. اینجا بر علا بازی بوده است از سوی فوتبالبازی دسته ارتش. خود شما هم میتوانید ببینید چگونه عیارانه عبدالله شریفوف با استفاده از دست خود میخواست کمک کند به خودش و این هجوم رو دوام دهد، اما با او هم یگان مجازات تطبیق نمی شود. خب یک حالت دیگری رو میبینیم که اکنون باز هم بحث رو با وجود آورده است. یک ضربه خطرناک دیگر جانبی دروازه و ابراهام اودونکور سیوی بسیار مهمی را انجام میدهد. ببینید چگونه از همدستایش ناراضی است این لیگیونر. واقعا هم درست میگوید او خالی ماندند فوتبالبازان دسته ارتش رو و ارتشی ها از این امکانیت از مسافه بسیار نزدیک ضربه میزنند. عبدالله شریفوف ضربه بسیار محکم و قوی زد ولی دروازه‌بان هم در نوبت خود جواب ارزنده گرداند. ارسال توپ از وضعیت استانداردی مبارزه امکانیت است و ضربه زده کامرانی میرزاخان به این ترتیب برطرف می شود. طوری گفتیم ارتشی ها فعال شدند و دو سه هجوم بسیار خطرناک را با اشتراک دسته شهری دوشنبه ما شما دیده ایستادیم. من دوامی چند سال اخیر دسته ارتش بسیار به طور شایسته و گویم استوار در لیگ اولی برآمد کرده است. بعضا وقت مشکلات در ابتدای موسم پیدا میشد، اما با عوض کردن مربیان همین مشکلات رو برطرف میکنند در حیات این دسته. قبلا همین حالت در ابتدای کاری علی رشید محمدوف در حیات دسته ارتش بود، اگر خطا نکنم این سال 2021 بود، و بعدا در آغاز همین موسم همین گونه وضعیت با اشتراک دسته ارتش با وجود آمد. لیک بعداً وضع باز هم به اعتدال در آمد و با همین فوتبالبازان دسته ارتش باز هم با قسم میانه جدول مسابقه با اون موقعی که خود گویم در چند سال اخیر اون رو بند میکنن برگشتن. دیگر باره اشاره به اون است که از سوی فوتبالبازی دسته ارتش بازی با دست بود. خود شما میتوانید این حالت رو ببینید و خلاصه برآورید که آیا واقعا خورشید تیمور جوراєв با دست بازی کرد یا نه. در ماه ایون طبق نقشه هم برای دسته منتخب نورسانی کشور، هم دسته المپی و هم دسته منتخب اساسی کشورمان برگزاری چندین رقابت‌ها در دوره مسابقه‌های گوناگون در نظر بود، ولی متاسفانه آن نتیجه‌ای که در مسابقه‌های بین‌المللی در ماه ایون به قید گرفته شدن طبع مخلصان فوتبال میهن و همچنین کارشناسان و اخلاصمندان و در عموم جامعه ژورنالیستی رو هم قانع نمی‌کرد.
ҳоло тағйиротро мебинем дар ҳайати дастаи артиш. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарояд футболбоз бо шумораи 11 ним муҳофизатгар Бежан Нишонбойзода. футболбозе ки дар гузашта дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвар бозӣ мекард ва ӯ ба ҷои Вайсиддин Сафаров бозиро давом медиҳад. махсусан нокомие ки дастаи мунтахаби кишварамон дар бозии охир зидди Узбекистон дошт бисёриҳоро ба фикр водор кард ки чӣ роҳҳоро мо дида бароем, кадом корҳоро анҷом диҳем то ин ки натиҷаҳо беҳтар шавад. ва илова бар ин бубинед дастаи мунтахаби наврасони кишварамон дар ҷоми осиё байни ҳамсолони худ ки байни 17-сола сурат гирифта истодааст, аз нигоҳи бозӣ хело ҳунарнамои олӣ нишон дод. ҳам муқобили Чин, ҳам Арабистони Саудӣ ва ҳам дар қисми якум зидди Австралия. Ба ҳар ҳол дар қисми дуюм зидди Австралия мо каме заиф будем. Аммо натиҷа дар ин мусобиқа ҳам нашуд. Ҷулиус Кваси партофти ту ба сӯи ӯ. Сундай Алонжисонг тубро надида албатта ба тарафи ҷаримагоҳи ҳариф равон кард ба умеди оне ки ягона ҳамдастааш инҷо ҳуҷумро дастгирӣ мекунад. Аммо ин тавр набуд. боз ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Куктош баргашт. идомаи ҳуҷумро мебинем. фурсати бисёр ҳам хуб. зарба ҳаст ё на? дер мекунанд вале ба ҳар ҳол зарба мезананд дар ниҳояти кор. аммо ин зарбаро чӣ тавре дидед футболбозони дастаи артиш бартараф карданд. Жангатен агар ба канори чап пас медод, инҷо ҳам дастааш нисбатан озод буданд. аммо ӯ ҳам дар ҳамон вазъият танҳо футболбозе ки пештар аз ӯ ҷо гирифта буд, ӯро мушоҳида кард. Сорбон Ғиёсов. ин партофти ӯ натиҷа намедиҳад. Ҷулиус Кваси дар маркази майдон тӯбро ба даст меорад. Айзатулло Рӯзиев бо ин ҷаиши худ пеширои ҳуҷуми ҳарифро гирифт. партофти тӯбро мебинем. Абраҳам Одонкор аввалин шуда ба тӯб мерасад, вале хато мекунад. ба бахти ӯ Жангатен аз ин фурсат истифода набурд. рост ба пои ҳариф зарба зада истодааст Абраҳам Одонкор. Сундай Алонжисонг. паси ӯ ба Алишер Шукуров. ӯсам бозигарони дастаи Куктош тӯбро нигоҳ медоранд. Ғиёсов. партофти тӯб. зарбаро ҳам мебинем. аммо ин тӯб чӣ тавре дида истодаед хато меравад. Азизбек Султонов буд ки дар ин ҳолат бо сар зарба зад. бозиро давом додан мумкин аст, мегӯяд довар, яъне дар лаҳзаи қаблӣ вайрон шудани қоидаи бозӣ зидди Абдулло Шарипов ба назар нарасидааст. бозӣ давом меёбад. Бежан Нишонбойзода пас медиҳад ба Абдулло Шарипов. Абдулло паси навбатию лек тӯб то ба Жангатен нарафт. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи артиш. Асадбек Ҷурабекзода ба майдон мебарад. ҳамлагари дигар ки бо рақами 74 бозӣ мекунад. ним муҳофизатгарро аз майдон мегирад мураббӣ. Шероз Шарипов майдонро тарк карда истодааст. хуб, акнун дастаи артиш дар давоми дақиқаҳои баъдӣ бо се ҳамлагар бозӣ мекунад. як зарбаи дигарро мебинем баъд аз партофти Бежан Нишонбойзода. Комрон Иброҳимов зарба зад, аммо ин зарба чӣ тавре дидед каме хато ҳам буд. хуб, дар майдон Абдулло Шарипов, Жангатен ва Асадбек Ҷурабекзода ҳастанд.
ҳар се онҳо ҳамлагарон мебошанд ва илова бар ин ба ин се ҳамлагар ҳамчунин хуршед Тимурҷураев ва албатта ки футболбози дигар Бежан Нишонбойзода кӯмаки сари вақтӣ мерасонанд. Ғиёсов гузариши ӯ тавассути Канор, аммо дар ин гуна лаҳзаҳо андаке партофтро гӯем маҳинтар иҷро кардан лозим аст. ба ҷои партофт аслан мо зарбаро дидем, гӯем хато нахоҳад буд дар лаҳзаи охир. даҳаи охирини бозӣ ҷараён дорад. ҳисоб ҳамон кушода нашудааст. тақрибан агар дар умум баҳо диҳем ҷараёни бозии имрӯзаро баробар сурат гирифта истодааст бо иштироки ҳар ду даста. вале дар охири бозӣ баъзе аз ҷузъиётҳои хурд метавонад рафти ин бозиро комилан ба фоидаи яке аз ин ду даста ҳаллу фасл кунад. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи Кӯктошро мебинем. На, бубинед. довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. Аммо агар Сундай Лонжисонг зудтар пас дода метавонист, пас ҳамдастаҳои ӯ ҳуҷуми бисёр хуберо ташкил мекарданд. ана ҳамин ҳолат бархурди Комрони Мирзохон, капитани дастаи артиш ба пои футболбозӣ хатти ҳуҷуми дастаи ҳариф дида шуд. бозам вазъияти стандартӣ аст. гузаришҳои охири футболбозони дастаи Кӯктош натиҷа намедиҳад ва акнун артиш талош мекунад. Жангатен саросима несту ба канори рост пас дод. Аз инҷо ҳуҷум давом меёбад. Зарба акнун иҷро мешавад ва дарвозабон ибтидо тӯбро аз дасташ раҳо кард, вале ба ҳар ҳол баъдан Абраҳам Одонкор зуд тӯбро ба дасти худ гирифт. Зурбон Ғиёсов, Азизбек Султонов. хуб, то ҳамин лаҳза тағйиротро намебинем дар ҳайати дастаи Кӯктош. ва ин ҳамон лаҳзае буд ки дар ниҳояти кор Абдулло Шарипов ба хулоса омад худ зарба занад ва зарбаи задаи ӯро дарвозабон Абраҳам Одонкор баъдан бартараф кард. Асадбек Ҷурабекзода, Абдулло Шарипов ҳуҷумро давом додан мумкин. бубинед ки тӯб ба китфи Жангатен расида андаке мушкилиро ба вуҷуд овард. ба ҳар ҳол футболбозони дастаи артиш муборизаро давом дода истоданд. инҷо бошад акнун як ҳолате аст ки албатта бисёр нигарон кунанда, махсусан амали охирини Алишер Шукуров. чунин ба назар расид ки гӯё ӯ дидаву дониста пои ҳарифро зер карда истодааст.
хуб нофаҳмӣ байни бозигарони ҳар ду даста. Асадбек Ҷурабекзода аз ҷои худ боло мешавад ва Шукуровро ба назди худ даъват мекунад. довар ба ӯ корти зард нишон медиҳад. хуб бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. албатта қоидаи бозиро ибтидо маҳз Асадбек Ҷурабекзода вайрон кард, аммо амали ҷавобӣ, ҳамон вокуниши Алишер Шукуров боис бар он буд ки ба ӯ корти зард нишон дода шавад. ва дар ин ҳолат ҳамон тавре ки мебинем аз вазъияти стандартии футболбозони дастаи Куктош тӯбро ба бозӣ даровард. шиддатноки дар сатҳи баланд то ба охир дар рафти бозии имрӯза нигоҳ дошта мешавад. ҳар ду мураббиам хело асабонӣ ҳастанд, хело бо тамоми таваҷҷӯҳ дар охир ба рафти бозӣ аҳамият медиҳанд. Абраҳам Одонкор боз ҳам ба як хатои дигари бисёр ҷиддӣ наздик буд ки роҳ диҳад. аммо футболбозони дастаи артиш тӯбро дуртар бурданд. бо ҳамин имконияти онҳо барои ташкил кардани ҳуҷуми хуб аз даст рафт. Куктош бошад аксулҳуҷуми зебоеро боз ҳам ба вуҷуд оварданист, аммо дер мекунанд. оҳиста оҳиста ҳаракат карда истоданд ва вақти созмон додани аксулҳуҷум ҳамин гуна ҳаракатҳо албатта қобили қабул нест. дар аксулҳуҷум ҳама кор бояд зуд анҷом дода шавад. ҳуҷуми футболбозони дастаи артишро мебинем. Абдулло Шарипов паси ӯ ки аввалиништо ба тӯб мерасад. дарвозабон имконияти бисёр хуб буд, аммо чӣ тавре дидем ин фурсат аз даст рафт. боз ҳам як футболбози дастаи Куктош осеб гирифтааст ва ҳоло ба ёрии тиббӣ ниёз дорад Собирҷон Холматов. хело хаста ва афгорам шуданд бозигарони дастаи Куктош. ин ҳамон лаҳзае ки муборизаи Жангатен ва Собирҷон Холматов буд. бори дигар худатон метавонед бубинед. хуб аз ҳамин саҳнаи такрорӣ, аз ҳамин зовияи дид мо ба пуррагӣ ҳамон ҳолатро надидем. яъне махсусан ҳаракатҳои дасте ки аз ҷониби Жангатен буд. ан аз ин ҳолат шояд беҳтар бубинем, вале боз ҳам бубинед Муҳаммад Камол зовияи диди моро маҳкам мекунад. аз ин ҷо чӣ? ан аз ин ҳолат хуб дида мешавад. бале бо даст расиши Жангатен ба рӯи Собирҷон Холматов дида шуд дар лаҳзае ки ӯ тӯбро ба ихтиёри ҳамдастояш баргардонд. вақти асосӣ дар рафти рақобати имрӯза ҷамъбаст шуд. 4 дақиқа вақт илова гардид. бинандагони гиромӣ, лаҳзаҳои ҳассос дар рафти бозии имрӯза ва ҳамон тавре ки болотар гуфтем, рафти рақобати имрӯза ки дар 90 дақиқа барои мову шумо гол тақдим накард, метавонад дар поёни бозӣ комилан бо сценарияи дигар ҷараён гирад. офсайд аст барои футболбозони дастаи Куктош. тӯли чанд дақиқаи охир аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хатарнок ва имкониятҳои хуби голзанӣ дастаи артиш пешсаф буд. яъне онҳо сертараддуд буданд, онҳо бештар талош мекарданд, имкониятҳои хуб ҳам ба вуҷуд оварданд, аммо гол зада натавонистанд. ҳоло тӯб аз майдон акнун берун шуда истодааст. талош дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош ва футболбозони дастаи меҳмон ин ҳолатро бартараф карданд, аммо акнун бибинед ҳар тӯбе ки дуртар карда мешавад аз ҷаримагоҳ дарҳол дар бозиёфти он футболбозони дастаи артиш фаъол ҳастанд. Бежан Нишонбойзода тӯбро аз даст медиҳад дар ин ҳолат. Сундай Алонжисонг аз аут тӯбро ба бозӣ даровард, аммо
Джерард ба ӯ халал мерасонад ва ин ҳолатро бартараф мекунад. хуб дар умум легионерҳои ҳар ду даста дар рафти бозии имрӯза ҳунарнамоии хубе доштанд дар майдон. ва дӯстони гиромӣ, нуктаро ҳам бояд бигӯям ки рӯзҳои 29 ва 30 июн рақобатҳои ба таъхир андохтаи даври панҷуми лигаи олии футболи кишвар ки дар қисми якум гуфта гузоштам бо чӣ сабаб мафқуд гузошта шуда буданд баргузор мешаванд. дастаи Куктош рӯзи 29 июн дар хонаи худ дастаи Артишро қабул мекунад. тибқи нақша ин бозӣ дар охири моҳи апрел мебоист баргузор шавад, аммо акнун маҳз дар охири моҳи июн ин бозӣ сурат мегирад ва баъд аз он танаффус хоҳад буд дар лигаи олӣ. ҳам равзанаи гузариши тобистона шурӯъ мешавад ва дар охири моҳи июл ибтидои август бозиҳои даври ҳашакнии ҳуҷуми Тоҷикистон ва баъдан боз рақобатҳо дар лигаи олӣ бо иштироки дастаҳо сурат мегиранд. яъне идомаи рақобатҳоро мо акнун дар моҳи август хоҳем дид. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Куктош дақиқаи 4 илова гардида партофти тӯбро мебинем, бо охирин нерӯ ва қувваҳои худ ба ҳуҷум мегузоранд футболбозони дастаи Куктош. хуб, довар чӣ ишора мекунад? пеналти ишора карда истодааст барои ин хатое ки дар дақиқаи 94 бозӣ буд. Бежан Нишонбойзода, нимуҳофизатгари ҷавони дастаи Артиш, ҳайрон аст ки худ ба чӣ хато роҳ дод дар ҳамин вазъият. бори дигар метавонед бубинед. инҷо ҳаракат бо даст ҳаст аз сӯи Бежан Нишонбойзода ва ҳамчунин ба пои ӯ бархӯрдани Азизбек Султоновро ҳам мебинем. хуб, довар қарори худро баровард, аммо ба ҳар ҳол намедонам шуморо бинандагони гиромӣ андаке шубҳаҳо дар ман пайдо шуда истоданд. пеналти таъин шуд. лаҳзае аз ҳама муҳим ва ҳассос дар рафти бозии имрӯза. ин рақобат метавонист бидуни гол мусови 0-0 хотима ёбад, вале дар охир дастаи Куктош ғалабаро метавонем акнун бигӯем ки аз худ мекунад, моли худ мекунад. Алишер Шукуров бо як голи бисёр ҳам хуб аз пеналти дар дақиқаи 95 бартарии дастаи Куктошро дар бозӣ ба вуҷуд оварда истодааст. ин барои мухлисону тарафдорони дастаи Артиш бисёр нигаронкунанда аст, аммо барои дастаи Куктош ва мухлисони он як ғалабаи бисёр ҳам хубу муҳим ва илова бар ин 3 имтиёзи ҷонона дар бозии сафарӣ бар муқобили ҳарифе ки баробар бо онҳо бозӣ мекард ва ҳатто дар охир онҳо гӯем ба бартарӣ наздик буданд. бори дигар метавонед бубинед Ҷулиус Кваси пас медиҳад ба Азизбек Султонов, ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ворид шуда истодааст. ба ӯ футболбози дастаи ҳариф Бежан Нишонбойзода бармехӯрад, пеналти таъин мешавад. Алишер Шукуров ба назди тӯб меояд ва бехато тӯбро ба дарвоза мезанад. дар дақиқаи 4 илова гардида як хатои бисёр ҳам дағал, пеналти таъин мешавад. ҳисоб дар дақиқаи 95 0-1 ба фоидаи дастаи Куктош мешавад. читавре гуфтам бозии мазкур наздик буд бидуни гол мусови 0-0 хотима ёбад ва ҳар даста имтиёзҳоро баробар тақсим кунанд. аммо дар поёни рақобат як хато тақдири бозиро ҳаллу фасл кард ва Куктош соҳиби 3 имтиёз мешавад ва бо 3 имтиёзи бисёр ҳам хуб ба хона баргашта истодааст. бисёри сипос мекунам бинандагони азизу арҷманд ки дар рафти гузориши навбатии моро ҳамроҳӣ кардед. дар насти микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд ки ҷараёни бозии даври 14-уми лигаи олии футболи кишварро дар мавсими 2023 бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш шаҳри Душанбе ва Куктоши Рудакӣ аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барои шумо шарҳу тавзеҳ дод. гурӯҳи бузурги ҳамкасбонам аз ҳайати эҷодию техникӣ таҳти роҳбарии коргардон Фирӯз Бахтибеков ва ёвари ӯ Комрон Нориён низ дар омода кардани ин гузориш саҳми арзандаи худро гузоштанд ки ба ҳар кадоми аз онҳо изҳори сипос менамоям аз фурсат истифода бурда. бо ҳамин бинандагони гиромӣ тамом то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.